ассалому алайкум мухлисои саудотеҷе. Бисёрат менависем ки ака видеои нав гиҷо шид бароям подписатсия кунед. Видеои нави ма шумо да бирава охи зинда бошинӣ. Бардуи азиз, имрӯз числа 18 сентябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошини Focus 3 астай. Focus 3 яъне Toyota Camry 2 я ака дар шаҳри Левакан хонаи квартира дар кӯраи Точансма дар кӯраи дар ҳами видео гап мезанам. Хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, ноҳияи Ёвон, ду хонаи заминӣ дига астай дар шаҳри Душанбе. Хонаи заминӣ астай дар Россия, алиш мекунам мега мисол ягон хона дар Тоҷикистон боша мега алиш мекунам. Қызиқи видео ҳамие ки я мошини фурӯшия 75000 сомониш мега. Бардори қаримаш метавонед ки я мошини фурӯшира 643000 рублда бихарен. Бардори азиз, то охири видеоро тамошо кунед. Форатон ки видеоҳои нав мисол видеои нави ма шумо да бирава дар канали ма подписатсия кунед. Бардори азиз, ке ки ма видеои нав кардам телефони шумо да мерава. Мерем акустуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. Бардори азиз, акмон авора сар мекунем. ҳози аво камтар хунук шидагиай. Арсиколаи хунук канева чои гарма ка дар пештон бигирен қатъи адута қанфитак. Видеои мара ба ҳазур наки то охирша тамошо кунен. Я дона лайки бепала биҷиқ. ҳамин лайко ай ҳазор зиёд шава. Ин бардоре ки мисол хонаҳо шонамо дароӣ кардан бифурӯшанд беҳад як кори савоб мешавада. Бардори азиз, гӯш кунед, хонаи арзона гап мезанам. и хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Саудотеҷе мебинен. бовар кунен да. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пешина Калхозобод, тарафи 60солагӣ. 6 сотиқ заминай ду дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. гӯш кардесем бардори азиз, 6 сотиқ замин ду дар хона ба як кайлдорош будай. ремонти хонаҳо миёнай овсвеч мега ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. гирди хона се тарафаш маҳкам кардагӣ, дарвоза дора. мактаб, садик, магазин, масҷидаш наздик будай. нархи хонара сабабе ки залул мондагиян 240000 сомонӣ мега. 240000 сомонӣ ба пули русӣ 2,53000 рубл мешидай. занг бизанен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, мегзарем ба диюм эълони имрӯза. мошини вагона гӯш кунед. вагон айдан аз самдели. бардори азиз, гӯш кунед. мошини фурӯшии Toyota Camry 2 беҳад мошинои популяр нианда. Toyota Camry 2 солаш 2010, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.4, камрасход, коробкаш механика. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунам. балонош навай, хадавоиш мега 80%, кондитсионераш ях, печкаш кор мекунад. чихолҳои нав задагӣ. бардори азизи мисол дарни мисол салонша мебинен. чихолакҳои нав задагӣ. монитор дорад 4 дар электропакет. краскаш навай чихеле ки дар видео десен. мотор, коробка, рулавоиш мега 100% ба гарантияш. мошин задагӣ умуман надора. бардори азиз, айни ҳол мошин қарор доштаи дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина 75000 сомонӣ мега. 75000 сомонӣ. агар ягон харидор мисол хонаш раи дур да боша, натона омада, ҳамин сума карта да партоя мега, хидам то хонаша мебара мега мошина. ва бардори азиз, алиша мешава ба хона ё ба квартира дар шаҳри Бохтар. занг бизанен, маслиҳат кунен.
бардруи азиз, апашко лайкҳоро биҷиқен барои меҳнатҳои мо ва касе мисол меҳмон бошен дар канали мо форатон ки видеои найма телефони шумо да баравад дар канали ма подписатсия кунем. Бардруи азиз, ма ҳамин як рӯз пас хонаҳои арзон барои шуморо мепартом. Ай ҳамин канал метавонед ки хона мисол квартираҳои арзон бихарен. Уқа вақти шуморо намегирад, подписатсия кунем дӯстони азиз. Бардруи азиз, як хонаи арзон аз ноҳияи Ёвон монроӣ кардагиян. Беҳад хона ҷои зур дай. Бардруи азиз, срочни пулаш дар кор будай, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Ғарав, маҳаллаи Дӯстӣ. 8 сотиқ заминай ҳамагӣ 5 дархона дӯстони азиз дора. 8 сотиқ замин ҳамагӣ 5 дархона доштай. Ремонти хонаҳо миёна мегаен мисол бо видеоша тамошо кунед чӣ хеле ремонташ мисол ҳамаша тамошо кунед дӯстони азиз. Ремонти хонаҳо миёна мега 8 сотиқ замин 5 дархона. Масъалаи ову светш бидай дӯстони азиз. ҳуҷҷатош мега 100%. Бания дар дуруни хона бидай. ҳоҷатхона дора. Мактаб, магазин, масҷид наздикай. Бардруи азиз, нархи хонара 220,000 сомонӣ мега. 220,000 сомонӣ. ба пули русӣ 1,882,000 рубл мешидай. Дута рақамҳои Тоҷикистон шамондагиам номерои поёнгишда WhatsApp дора. Агар нами ҳозир занг бизанем биган ки номероро ай канали Савдо ТЖ бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо бо арзон мекуна. И канали мо сохта шудагия фақат барои хонаҳои арзон, квартираҳои арзон. хоҳиш мекунам лайк, подписатсияра фаромӯш накунед. фоидаи шумоай. бардруи азизам, агар шумо ягон замин, хона, квартира мисол ягон чи реклама дошта бошед, метавонед ки дар номерои ма роӣ кунед. Номерои ма аввали комментария нигоҳ кунед, ҳам якум комментария нигоҳ кунед, номерои ма ҳастай. ё аввали видеора нигоҳ кунед, номерои ма ҳастай. ва аз ҷое ки хона, замин, квартира намондест ҳамчуни азиз, комментарияда бинависед. агар хонатон дар кор набошад, просто бинависед ки Савдо ТЖ беҳтарин видео. дастгирӣ кунед. хулоса. марҳамат бардруи азиз, ин хонаи арзона аз ноҳияи Ёвон занг зада бихарен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дар ин наво роли хонаҳои арзон гарини бисёре барои ҳамун ёнбош кунед то охири видеора. ба ҳазур шеринар тамошо кунед. бардруи азиз, мошини фурӯшӣ ана Focus C. худашам хеле гуфт ки мана мошини фурӯшӣ Focus C, яъне ки Focus 3. соли баромадаш 2013, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш автомат. мошинча зур буда, яъне ки худам дам гарини махул шид. пул бошаки вихариш. ҳуҷҷатош мега 100%, баллонош 80%, 4 намуд бардруи азиз, 4 ана баллони ледни дора, 4 баллони зимни дора. ана хадавоиш мега чотки, ай касе мошина мехара, страховка мекуна, тамом. ҳай мекуна, мерава. мошин дар Москва, нархи мошина гуфта ки 750,000 рубл бугу. 750,000 рубл. ба суми сомонӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагиам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. тамошо кардеси чандам лайк аҷиқиди комментарияда бинавис комментарияда ки мисол ман нами лайк аҷиқидам бо ма ис раҳматат мегум, бо мо хеле хирсан мешем. бардруи азиз, ана хонаи беҳтарин. касе ки ай шаҳри Душанбе гӯш кунед. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский. гӯш кардеси ин хона дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский. 3 сотиқ замин, ҳамагӣ 5 дархона дора. ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олӣ шай. фақат пула метен медроен зиндагӣ мекунен. обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 100% бидай. ошхона, бания, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. касе хонара бихара, телевизор, термексаш падарка. фаҳмидане бардруи азиз? касе хонара мехаридай, телевизор, термексаш падарка. нархи хонара 550,000 сомонӣ мега. 550,000 сомонӣ. ва алиш ҳам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе, ягон секомната квартира мега ай Садбарг то 9 километр ягон сехонага квартира боша, алиш мекунам. номерои телефонаш кор мекуна, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардои азиз, касе ки аз шаҳри левакан яъне ки пешина сарбанден, бо диққат гӯш кунен. Агар хитонам надошта бошен, мақсад ягон хештавортон дошта боша, ҳам якада сирошни занг бизанен. Якада аз шаҳри левакан хонаи заминӣ ё квартира дар кораиша. Гӯш кардем бардои азиз, хонаи заминӣ ё квартира дар корш будай, бо тариқи кредит 30% сумша мисол пешпардохт мекуна, мондаги сума ҳар моҳ мега 80 000 русӣ мепартон. ба тоҷикӣ ана 9300 сомонӣ ҳар моҳ месупорид. дӯстони азиз, касе ки мисол хонаи заминӣ ё квартира дошта бошен аз шаҳри левакан, сирошна ҳам якада занг бизанен. дӯстони азиз, касе ки дар Россия қарор дорем, бо диққат гӯш кунен. як хонаи арзона аз Россия гап мезанем. хона бардои азиз дар Россия будай, ана Ворошенская область, Калачевский район, улица Медведовка. хай мисол бардои азиз, бо маълумотша дар бар экран нависагӣ мумкин ягон хато гуфта бошам, маълумотша дар бар экран нависагӣ. 30 сотиқ заминаи 4 дархона дора. ремонти хонаҳо люкс замонавӣ ба дараҷаи оли дӯстони азиз. ову свет, газ дора мега. ҳуҷҷатҳои хона 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона доштай. ана ба чиза чораш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. мақсад ки диван, спальни гарнитур, телевизор, хулоса ана бисёри чизош, мисол ҳамаи чизош меистодай мега. нархи хонара бардои азиз гуфта ки 1 миллион 500 000 рубл бугӯ. 1 миллион 500 000 рубл. алиша мешавад ба хона, мисол ё ба квартира дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи шаҳри Нав ё шаҳри Турсунзода боша, мисол ягон хона ё квартира боша, алиш мекардай. ин хона бардои азиз ҷанач хеле гуфтем, ана дар Россия қарор дора, маълумотша дар бар экран нависагиам. нархша гуфта ки 1 миллион 500 000 рубл бугӯ. ба суми сомонӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардои азизам, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. хаста набошен. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи жилмастӣ. 4 сотиқ заминаи ҳамагӣ 7 дархона дора. бардои азиз, гӯш кардесен, дар шаҳри Душанбе, тарафи жилмастӣ чихеле ки гуфтем, 4 сотиқ замин ҳамагӣ 7 дархона дора. ремонти хонаҳо миёнае мега, ову свеч ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 100% будай, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. ана магазин, масҷид наздик будай. бардои азиз, нархи хонара 500 000 сомонӣ мега. 500 000 сомон. чихеле ки гуфтем, хона дар шаҳри Душанбе, тарафи жилмастӣ, 4 сотиқ замин, ҳамагӣ 7 дархона дора. нархш 500 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. харидори аниқ боша мега, бо муомила мекунем. ана номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсапам дора. марҳамат, занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хайрам, хеле бачаёча, хулоса хонаҳои арзони адсе та дига бадарос дига видео камтар дуроз шид. гуфтам тамошо мекунем, намекунем, барои ҳамон ура дар видеои дигари мемонам. адсе хонаи дигар рӯй кардаган, ура дар видеои дигари мемонам. бардои азиз, хулоса барои меҳнатҳои мо бачаи ачкидор, канали бачаи ачкидор лайк биҷихем, подписатсияра биҷихем. бардои азиз, дар комментияра мисол то охири видеора тамошо кардагӣ бошен, рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ё мисол чандум лайк аҷиқиден, комментияра да бинависен, я ҳаракат кунен, ҳамин лайкҳо ай 1000 бигзара. ҳамин бардорие ки мисол хонаҳошон омода роӣ кардан, буфурӯшан, беҳад кори хуб мешавада. битонем видеора поделитсия кунен ягон бародари хонахарда. ва дӯстони азиз, мо дар тикток ҳам мисол ана канал рӯй кардагем. касе бардори азиз мақсад тикток дорен, хоҳиш мекунам бидроен тикток имадам подписатсия кунен. мақсад ҳамин ана поиски тиктокай ана боло да десена бардори азиз поиск шуда медроен, менависен ки савду теҷаина уже бачаи ачкидор меброя. бидроен бардори азиз подписатсия кунен. ана касе ки тикток дорен, подписатсия кунен. кае ки ман видеои нав кардам дар тикток, ана тиктоки шумо да мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.